این ویدیو به لندقراست، به خراسانیاست، به اونو احمقای هستن که میگن ما افغان نیستیم. این ویدیو به اوست. فهمیدین که پیانه این حال میایم سر اصل موضوع. رحمانو بنال بچیم. همین را تاکید میکنم که در آن روزهای سخت هزاران هزار شهروندان ما در خاک افغانستان برادر جای اقامت یافتند و مردم افغانستان یک بریدنان را با هم کمک کرده مردم ما را از گرسنگی رهایی بخشید. خدا لعنت کنه ما را که برازی احمقا مهاجر تو رحمانوف تاجکستان ما نان خود تقسیم کردیم. گفته خودت ما برشان عزت دادیم، ما برش تذکره دادیم، ما برش جای دادیم، ما برش مکان دادیم. 100 سال شد که احمقا را این نمک ناشناسای مهاجر لعنتی تانه ما نگاه کردیم. موبایل ما را دزدی میکنه، تبای ما ساخته، پلیت ما را دزدی میکنه، لندغری میکنه، لچکی میکنه، 100 رقم دنبوره بازی و پدر لعنتی میکنه. این مهاجر احمق تو او بیادر آل نه تاجکستان نه برادر ازبکا سر شما حمله میکنن، نه ترکمنا. امن و امنیت است. او روس، او رحمانوف روس بپر بیادر مهاجر تا دیگه از وطن دیوانه ما ساخت. کلانایشون سر خر بارود میوردن از پاکستان، پل ما را پران، پلچک ما را پران، سرک ما را پران، برادر عزیز بند برق ما را پران. اوستو که این نسلتونه، اوستو که دیوانه ما او بیادر میمونی یک روز، میمونی 2 روز، میمونی 1 سال، 100 سال شد که خرایتان ما نگاه میکنیم. سر پاسپورت های ما برادر عزیز آمده سر تذکره ما. суханро дониста гӯй то ки дӯстро душман нагардонӣ зи ҳарфи бетааммул ошно бегона мегардад. салому дуруди бепоён ба тамоми мардуми тоҷикистону порсизабон. бачаро дида чӣ мегӯяд? хеле гапҳои бисёр задистааст. рости гап ин якум видеонавораст нест ки ин гуна ҳарф мезанад бар зидди мардуми тоҷикистон, бар зидди ҷаноби олии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, бар зидди тоҷиктаборон. ва ҳаргиз ба ин суханҳои ин бовар накунед. ин бисёр сафсата ва дурӯғ мегӯяд. ба фикрам бемантиқ аст, бесавод, ҳақиқатан бесавод аст, оиди таърихам чизе намедонад. ва бибинед бо лаънат мекунад, муҳоҷиронро лаънат мекунад, дар ҳоле ҳаст ки худаш як муҳоҷир аст, лекин муҳоҷиронро лаънат мекунад, бо танқид мекунад. мегӯяд ки муҳоҷирони тоҷик дар афғонистон дуздӣ мекунанд, ғоратгарӣ мекунанд, танлучӣ мекунанд ва дигар корро мекунанд, телефон дуздӣ мекунанд. мегӯяд бесавод. бибинед, мегӯяд суханҳои ҷаноби олии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамонд аст. мегӯяд ки мо қабул кардем, сер кардем, вай кардем, иззат кардем, ҳар гуна корро кардем. 100 сол аст мегӯяд. 100 сол аст. ман намедонам оиди кадом 100 сол ин дар назар дорад. ин дар ҳақиқатан бесаводи бемантиқ бача. намедонам кадом 100 сола гуфтааст, лекин ҷаноби олӣ дар суханош оиди ҷанги шаҳрвандӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ки соли 1992-97 буд ва муҳоҷирон аз тоҷикистон дар ҳақиқатан ба афғонистон гирифта буданд, ба узбекистон, ба қирғизистон, ба қазоқистон, ба русия, ба амрико, ба канада, ба дигар давлатҳо, ба хеле давлатҳо тоҷикҳо гирифта буданд. на танҳо тоҷикҳо, тоҷикистониён. ва ин ҳақиқат аст, ягон ҷои пинҳонӣ нест. аммо мардуми тоҷике ки ба афғонистон гириза буд, зиёда аз 50 000 буд, 50 000, 70 000 нафар буд. пас аз тамом шудани ҷанги шаҳрвандӣ дар тоҷикистон, ҳокимияти ҷумҳурии тоҷикистон он муҳоҷиронро баргардонданд ба тоҷикистон. фаҳмидед? баргардондоншона. онҳо дигар дар афғонистон назистанд пуррата. мумкин як касоне бошанд ки дар ҳамон ҷо истодаанд, лекин бисёри 90% зиёдаш бо баргардондан ба тоҷикистон. ва ин соли 92-97 буд. аммо ин 100 сола гуфтааст. ман намедонам кадом 100 сола гуфтааст. ва бибинед ки ин оиди таърихам ақле надорад. мегӯяд ки 100 сол аст ки тоҷикҳо дар ин ҷо ҳастанд муҳоҷир. тоҷикҳо дар ин заминҳо, дар ин минтақаи замин умуман муҳоҷире нестанд. аз қабилаҳо, ҳазорсолаҳо тоҷикҳо дар заминҳои афғонистони имрӯза, тоҷикистони имрӯза, узбекистони имрӯза, туркманистони имрӯза, эрони имрӯза мезистанд ва то ҳол мезистанд.
мефаҳмед? оё шумо оиди бузургони тоҷик намедонед? мавлоно, имом бухорӣ, абу ҳанифа, саъдӣ, ҳофиз ва ғайра ва ғайра, имом муслим, ҳазорсоло ҳастанд ки тоҷикҳо дар ин минтақаҳо истиқомат мекунанд ва онҳо умуман ягон муҳоҷире нестанд. лекин шумо кадом муҳоҷироя мегӯед ва кадом гапи пасту баланд мезанед? Ман худам намедонам шумо аз кадом ҷо ҳастед, аз куҷо буромадагӣ ҳастед, таърихи худро оё шумо медонед ё ки не. лекин лаънате ки шумо мекунед, бар танқид мекунед ки муҳоҷирон ин ҳастанд ва ҳастанд, ин 100% дуруст аст. тоҷиконро пас мезанед, дар ҳоле ки худатон намедонед ки шаҳрвандони худатон дар дигар давлатҳо чӣ кор мекунанд. аввал пеши пои худатонро бинед, пас пеши мардуми дигар давлатро пас занед. фаҳмидед? рӯзи ман як видеонаворро мемонам, бибинед. ин мегӯяд ки мо тоҷикоро қабул кардем, иззати эҳтиром кардем, ана ноншон додем, хӯроша хӯрондем шуна, пӯшондем шуна, замин додем шуна. хеле бисёр дурӯғ мегӯяд. ана тоҷикҳо дар заминҳои худашон буданд. ана оиди шаҳрвандоне ки дар вақтҳои ҷанги шаҳрвандӣ гирифта буданд, мо ташаккур мегӯем, мо раҳмат мегӯем ба мардуми Афғонистон, аз он ҷумла президенти ҷумҳурии Тоҷикистон худашам раҳмат мегӯяд. ва чия шумо бидонед ки дар Тоҷикистон аз соле ки ман худамро мешиносам, аз соли амин 2000 гӯем, 2000 то ҳол афғонистониҳо ҳастанд, чӣ тоҷик, чӣ пашту, чӣ ҳазора, ҳамаш ҳастанд. ана ва мо онҳо ҳамсояи мо ҳастанд, онҳо дӯсту рафиқои мо ҳастанд. Дар шаҳри Душанбе масалан истиқомат мекунанд, дар дигар шаҳрҳо ва деҳотҳои Тоҷикистон истиқомат мекунанд ва мо ягон мушкилие надорем. мо бояд ба як дӯстӣ, ба як ҳамфикрӣ даъват кунем. аммо шумо кай ки мебуроед ин гуна ҳарфоя мезанед, пас шумо мегӯед ки ягон фоида дорад ба мардуми худатон. ҳозир дар Тоҷикистон бошад, масалан ман дӯсту рафиқом зиёд ҳастанд, амин солҳои 2000 дар ҳамон ҷо истиқомат мекарданд, аммо то ҳол ҳастанд мардуме ки нав омада истанд, истода ҳастанд. фаҳмидед? мумкин ки афғонистониҳо ки аз Тоҷикистон масалан зиндагӣ карда ва ба дигар давлатҳо парвоз кардаги ҳастанд, мумкин ки аз 100 000 200 000 зиёд бошад. ман рости гап намедонам, лекин боварӣ дорам ки зиёдтар ҳастанд. аммо бибинед ки дар Тоҷикистон ҳозир хеле афғонистониҳо зиёд ҳастанд ва ман ҳозир як видеонаворро мемонам. бибинед чӣ фикри ақида дорад мардум. مبارک شما. محمد عارف فیضی. بسیار خوب. خوشحال شدم از معرفی با شما. سلام. چه مدت میشه که ده وحدت زندگی میکنین شما؟ یک مدت 8 ماه میشه. 8 ماه میشه. چطور از زندگی در اینجا؟ خوب است. مردم بسیار مهربان، مردم بسیار مهمون نواز برخورد. خود چی مصروفیت داری؟ یکم کار بارم میکنی که؟ والا افسار یک کار سلوک گرم خالصات نیاد مسعود کاربار میشه دیگه. نام من غلام مصطفی است. افغان هستم. از شهر کابل آمدیم و اینجا در هیکل مادر نشستیم. بسیار خوب. چه مدت پیش اینجا زندگی میکنین در نای وحدت؟ تقریبا فکس 1 سال میشه که آمدیم. چطور از زندگی در وحدت؟ والا در وحدت خود تاجیکستان به حساب ما که بگوین کشور دوم است برای ما. مثلا دوستشون داریم، هم زبان، هم کش، هم پیکر، همه چیز بگوین هست. در اون خاطر هیچ تک نمیریم و مردم بسیار اجتماعی، مردم بسیار خوب، مهمان نواز و دوستشون داریم. ина хеле бояд гап занӣ. ина мардуми муҳоҷире ки аз Афғонистон ҳастанд, айни ҳол дар Тоҷикистон ҳастанд, мегӯянд чӣ гуна мардум аст дар Тоҷикистон. ва бибинед ки бачае ки гап мезанад бисёр, вай зиёда аз 200 000 нафар фолловер дорад дар TikTok ва бисёри одамо ба ҳамин гапҳои дурӯғу фалшиш бовар мекунанд. фаҳмидед? бовар накунед, ин бачаро блок кунед, хомӯш кунед ки даҳанашона накушоянд, байни мардуми Тоҷикистону Афғонистон фитна наандозанд. ва бибинед ки ҳар як мо ки гуфтем, мо ки ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки мо ташаккур гуфтем, ана раҳмат гуфтем, сипосгузор ҳастем аз мардуми Афғонистон ки дар вақти ҷанги шаҳрвандӣ мардуми моро ана дар пешон гирифтанд, нон тақсим кардан ва ғайра. хуб ту кай мегӯӣ ки ташаккури зиёд ба мардуми Тоҷикистон? кадомит буромади як бор гуфте ки ташаккури зиёд ба ҳамин мардуми Тоҷикистон ки ин қадар афғонистониҳо масалан пешвоз гирифтанд, ин қадар нон доданд, нон намак катӣ. ту кай мебурӣ мегӯӣ? ба ҷои ҳамин гапҳоя зани буромада фитна меандозед. ман намефаҳмам шуморо шумо
чӣ гуна одам ҳастед фаҳмидед. бас кунед гапотуна. Мардуми Тоҷикистон, дар Тоҷикистон на танҳо тоҷикҳо аст, чӣ гуфтам, ҳама мардуми Тоҷикистона, Афғонистона дӯст медорад, иззати эҳтиром мекунад ба ҳамин иззати меҳрубонии мусулмонӣ бародарӣ даъват мекунад. ҳамин буд бародаро, ташаккури зиёд. Аки мо ҳамин буромад гуфтем ки ҷавоб дем шаҳ, барое ки якум не чандум бор аст ки ҳамин гуна ҳарфҳо мезанад. бисёриам метавонад аз роҳ бераҳа кунад. Бошед дар амони худо.